саломатӣ мехоҳӣ, рӯза бигир. чеҳраи нуронӣ мехоҳӣ, намози шабро фаромӯш макун. роҳат мехоҳӣ, қуръон бихон. хушбахтӣ мехоҳӣ, намозҳоро сари вақт бихон. кушоиш дар корҳоят мехоҳӣ, ҳамеша истиғфор кун. поён ёфтани нороҳатиҳоятро мехоҳӣ, ҳамеша дуо кун. поён ёфтани сахтиҳоятро мехоҳӣ, бигӯ астағфируллоҳ, алҳамдулиллоҳ, шукргузор ба худои яктобор. баракат мехоҳӣ, бар паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам саловот бифирист. савоби бидуни машаққат мехоҳӣ, ин мақоларо, ин суханҳоро барои дӯстонат бифирист. худо нигаҳбонатон, бародарон ва хоҳарони азизам.